ассалому алайкум дӯстон, бо шумо дар алоқа шабакаи беҳтарин яъне нокаут тиҷи мебошад ва мо имрӯз дар бораи тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шида чоя дам кунед, лимон андохтана фаромӯш накунед. Мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. сар мекунем мо аз ситораи ирландӣ Конор Макгрегор. Конор Макгрегор дар твиттери худ ана ҳамин расмро гузошта чунин нависонд: ман бе ягон мушкилӣ пас аз ҷароҳати пой бармегардам. ман акнун аз оҳан ихтироъ шудаам. ин бозӣ нав сар мешавад. дониста бошед ки душманони ман низ ҳамин гуна маҳорат ва ҳамин сину солро доранд. барои ҳамин ин ҷанг абадӣ хоҳад монд. Макгрегори абадӣ. албатта вақте ки ту машқу тамрин мекунӣ, худатро мисли шоҳ тасаввур мекунӣ, бе ягон шаку шубҳа. аммо ба ин суханони Конор Ней Диаз хомӯш наистоду ҷавоби худро гуфт. ҷанг аллакай хело пеш эълон гардида буд. туро аллакай куштанд. албатта вақте ки ҳардуи онҳо дар октагон вақте вохӯрда буданд, Ней Диаз Конорро шикаст дода буд. ҳамакнун Конор низ Диазро беҷавоб нагузошт ва дар ҷавоби Ней Диаз чунин гуфт: ту аз паи куштани ман будӣ вақте ки ту ин имкониятро доштӣ, аммо ту қотил ё кушанда нестӣ. албатта муҳорибаи сухан дар шабакаҳои иҷтимоӣ Твиттер тамом нашудааст ва мо интизори ҷавоби Ней Диаз мешавем. ҳамчунин менеҷери шинохтаи мову шумо Али Абдулазиз дар бораи набард миёни Конор бо Махачев, ё ин ки миёни Конор бо Гейҷи ва ё ин ки Конор бо Бенейл Дориёш баргузор шаванд, натиҷаҳои ҷангро чунин эълон кард: Конор Макгрегор бар зидди Ҷастин Гейҷи раунди дуюм бо усули нокаути техникӣ зарба дар по. Конор Макгрегор бар зидди Бенейл Дориёш якум раунд бо усули буғӣ кардан, яъне ғалабаи Бенейл Дориёш. Конор Макгрегор бар зидди Ислам Махачев. ин муҳориба аз тарафи комиссияи атлетикӣ розигӣ худро намегирад, барои он ки дили ӯ аллакай хурд аст, мисли дили мурғ. хотиррасон мекунем ки дар вазни сабуки UFC нисфи ҷанговарон бо Ислам Махачев муҳориба кардан розӣ намешаванд. сабаб дар чӣ бошад, ҳеҷ кас намедонад. ҳамчунин ҷанговари дигаре Дэн Хукер, ки дар вазни сабук қарор дошт, як зина поён фаромад ва ба вазни нимсабук шомил гардид. ӯ дар ин бора дар шабакаҳои иҷтимоии худ хабар дод. пас аз ин Моусар Ивлоев, ки дар вазни нимсабук қарор дорад, дар твиттери худ ба Дэн Хукер чунин ҷавоб дод: хуш омадӣ. агар ту то ҳол гӯштин гирифтанро исбот кардан хоҳӣ, ман дар ин ҷоям, то ки туро зарба занам. албатта ҳам акнун дар вазни нимсабуки ташкилоти UFC ба тарафи ҷанговари нав ҳама ҳамла мекунанд. мегузарем ба хабари дигар. расман файтери Точик Сарварҷон Ҳамидов 5 декабр дар шаҳри Барнаул дар турнири навбатии Open FC 15 набарди худро баргузор мекунад. хотиррасон мекунем ки охирон маротиба ӯ дар турнири UAE Warriors дар Абу-Даби бар зидди ҷанговари кореягӣ Су Ян Ю мубориза бурда, бо қарори яковозаи доварон шикаст дода ғалабаро ба даст оварда буд. рекорди касбии Сарварҷон Ҳамидов 12-0 мебошад. Сарварҷон дар серияи ғалабаҳо қарор дорад ва то ҳол аз ягон нафар шикаст нахӯрдааст. ӯ дастаи Тим Стрелаи шаҳри Барнаулро муаррифӣ мекунад. ҳамчунин дар ин даста ҷанговари дигари Точик Шараф Давлатмуродов низ муаррифгар аст. айни ҳол номи рақиби Сарвар Ҳамидов муайян нашудааст. ҳамин ки номи рақибро эълон карданд, мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳо аз ҷаҳони UFC ва ММАи Точик. як хоҳиши бародарона: шабакаи нокаут тиҷи ба дастгирии мову шумо ниёз дорад. ҳатман дар зери видео фикратонро нависед, лайк гузоред ва барои хабарҳои нав зангулачаро гирён кунед. раҳмат ки видеоро то охир тамошо кардед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи нокаут тиҷи бошед. хайр. респект ҳама ғарибо, лайка пахш кунетон, барои меҳнати мо якта лайка монетон, подписаться кунетон. респект ҳама ғарибо, лайка пахш кунетон, барои меҳнати мо якта лайка монетон, подписаться кунетон.